Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон нархи мотор, камаз, зил, портер ҳамин чизоро баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаҳоро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайки бепла аз шумо хоҳиш биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе махкулад дар комментария бинависед, иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло бо нархи арзон реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. ҳам як дона лайка фаромӯш накунед. бародаро бизои фурӯшӣ якташ биғизай бу бародаро селмоҳа нархшу 2800 сомониш мега бо гуфтагия ки савдо карда мешад. ина бизора худтон бинед срочно пул дар коша мефурӯшашу бародарои азиз. касоне ки конкретни харидор бошед ё нашуд ин бизо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳошу дар рӯи экрани шумо ина ду рақам дорад, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи биздор дастрас кунед. бародаро ина мотори фурӯшӣ пачкаҳай кор фармидагӣ нестак. пачкаҳай айрасия овардагия срочно мефурӯшаш мега. нархша 20000 сомонӣ мега. қарор дорад дар ноҳияи Калхусобод. мотори зилай бародаро. ина мотора хитон бинед. хайна хитон полни ҳамаша бинед. видеоро то охир тамошо кунед. полни мотора худаш нишон метиҳад чияй, чӣ хелай, чӣ хел нест. мотор беҳад хубай. қарор дорад дар ноҳияи Калхусобод. нархаш 20000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. айрасия овардагия. касоне харидор бошед нашуд мотор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо ба шумо арзон карда метиҳад. марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. видеоро то охир тамошо кунед. ина бародаро трактор Т75 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мегам мефурӯшимаш. ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. хай нархаш ба маслиҳат аст бародаро. нархша ба моро гуфтагӣ нестак. ба маслиҳат касоне ки харидор бошед нашуда мефаҳмед, Т75 фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи ҳамин трактор дастрас кунед. беҳад мега састаниш хуба, ягон камбудӣ надорад. марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. грузовой зил соли баромадаш бародаро 1989 солай. зил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моториш уралай новиай, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархшам арзони созай 64500 сомониш мега бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед нашуд зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи зил дастрас кунед. марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародарои азиз грузовой тангин соли баромадаш 2006 солай. мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ак намедонам бародаро рост мега дурӯғ мега, гуфтагия ки нархаш 15000 сомонӣ ай. ҳамита навистагӣ ба моро роӣ кардагия бародаро. ина пешкаш мо кардем 15000 сомониш мега бо гуфтагия каматам меҷунбунмаш. касоне ки харидор бошед нашуд грузовой танген фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед. грузовик Honda Porter 1 соли баромадаш 1999 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. алишан мешавад ба Opel Caravan 2003 боло бошад бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 55000 сомонӣ мега бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё алиш кардан мехоҳед ё нашуд ами Honda Porter 1 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи Porter дастрас кунед. марҳамат занг занед. бародаро мотосикли фурӯшӣ ҳамаш 100%, нави пачкай қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархшам беҳад арзон мега 5000 сомониш мега. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли баромадаш 2021 солай. ина бародаро худтон суратша бинед.
хай касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин мотосикл фаҳмидан мехоҳед рақамҳош дар рӯи экрана бигиред, занг бизанед, аз соҳиби худи ҳамин мотосикл дастрас кунед бештар маълумотро. мега состояниш 100%. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. грузовик Daewoo Labo. соли баромадаш бародаро 2011 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ай вагон наофровардагиай бародаро, ҳамаш 100% гарантиш қатъи гуфтагиай. мошин ягон камбудӣ надорад, состояниш 100%, нархша 67000 сомонӣ мега бо гуфтагиай савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд Labo фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед, марҳамат, занг занед. грузовик Honda Libero. соли баромадаш 2002 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хай бародарои азиз, ҳамин соҳиби мошин чизе мега, мо ҳамура гап мезанем. бахшиш да, бисёр баъдан гап занем, бахшиш. ҳамин соҳиби мошин чизе мега, мо ҳамура гап мезанем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати беҳтарина мега, нархша 67000 сомонӣ мега, балоношам наванд, ҳамаш 100%. нархша 67000 сомонӣ мега, бо гуфтагиай савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик соли баромадаш 2007 солай. Хова моторош 290 срочно фурӯхта мешавад мега, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен. кама созай, ягон камбудӣ надорад. Хова номаш, нархша 110000 сомонӣ мега бародарои азиз, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 110000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед нашуд ҳамин ҳаво фаҳмидан мехоҳед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед. грузовой Газель соли баромадаш бародаро 2008 солай. моторош Евросеай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. нархша бародаро арзони соз мега, 47500 сомониш мега, халадиникам дорад, ҳамаш 100%, 47500 сомонӣ бо гуфтагиай савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед нашуд ҳами Газел фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи Газел дастрас кунед, марҳамат. грузовик КамАЗ соли баромадаш 1993 солай. 10 балони хитоӣ нав дорад, аккумулятори нав, мотор, кузов ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш ина дар рӯи экран навистагиай бештар маълумот. 1 сола ҳуҷҷатам дорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 150000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагиай савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи КамАЗ дастрас кунед, марҳамат, занг занед.